салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва фарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Бо муроҷиати як модармон мо хестем ба хонаи яке аз ниёзмандон омадем ки дар моҳи шарифи Рамазон як дасти хайр, як дасти кӯмак ба ҳамин хуҳаро дароз кунеду ва фарони азиз, хонаву дашон чӣ хеле ки мебинед гирди атроф шуда, на дар доранд, на девор. Духтартон синфи чанда апа? Синфи 6 ай духтараш, и духтараш синфи 4 ай, худаш ҳамиҷа шавҳараш партофта рафтагӣ ай. Ба хотире ки як сабабҳои зиндагишонанд мо дахолатӣ намедем. Дар моҳи шарифи Рамазон шумо як сомон ҳам дошта бошед хайр кунед, 10 сомон ҳам дошта бошед хайр кунед, иншоалло ки подош меяд. салому алейкум ака Али Акбарҷон. Ман мехоҳам дар ин моҳи шарифи Рамазон ма дута фарзанд дорам, камбағал ҳастам, иҷора шинам, як ба ҳамин акои муҳоҷиру акоу ғарибо мегӯям ки кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Ман сарпаноҳ надорам, дар одами инвалидам, дастам кор намекунад, ёрдамчӣ надорам, кӯмакам кунед. Немидиҳани дар сарой буда кома мешам, ҳеҷ ҷо надорам, ҳеҷ ка надорам ёрдамчӣ, акаҷоно ёрдам кунед. дӯстони азиз, на танҳо пул, чӣ либоса бошад, чӣ хӯрока бошад, чизе ки бошад, дӯстони азиз, аз барои худованд биёен ҳам ёда хайр кунем. Як ҳеҷ ҳам набошад, биёен ё хонашон асос кунем, ё соҳиби як хонаш кунем, як кулбача ҳамин қадар ҳам бошад, айхирчон бошад ва ҷое ки мақсад айбам шавад, саршонам мешаванд, як ҷои баня ё ки туалети соз ва духтарошон калон ай, чӣ хеле ки мебинен кори камтар хатарнок аст, барое ки гирди атрофшон кушодааст ва мо иншоалло ки аз худованд умед дорем ки мо як сомонам бошад хайр мекунем. Картаи чӣ дори афат, ба номи чия хӯрад гап зан, номерои чида пайваста? Душанбе сити ба номерои 908 800 432. ба ном фамилия кия? Мирзоева Нозира, ба номи худам. Ба номи хичай. Дӯстони азиз, ҳар вақте ки мо кори хайр мекунем, тӯли 3 сол аст, мо умуман картаи худмона истофода намекунем, барое ки ниёзмандан картаи бояд худшон бошад. Мардуме ки картаи худшон намемонанд, рости гап ин кори хуб нест. Ба картаи худи ҳамин ниёзмандамонен 10 сомон ай карта броред, картаи душанбести ба номи худшон брорен ва битеншон истифода кунад. 4 сӯй меяд дар дасти худшон неста ва иншоалло ки бо мавз дар бораи хонаш камтар суҳбат мекунем. Дӯстони азиз, хонашон ҳамин қадар хона, як дар ҳамин ҷатта хона кардагиаст. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷатта хона кардагиаст. Як тараф ай соҳибхона, як тараф ай худшона, дар ҳамон ҷа зиндагӣ мекунанд. дӯстони азиз, ҳозир биёен мегзарем мебинем. ҳамин ҷа чӣ хеле ки мебинед, у тарафаш маҳкам ай, ай соҳибхона ай, чизи чорашон ин ҳамин қадар чи ай бародаро. мегӯм ку хос аз барои Аллоҳ ё хӯрокворӣ ё пулӣ чизе ки ай дастон мия, бисёр ба пул эҳтиёҷманданд, чунки як сарпаноҳ барои худшон бояд бигиранд. ина духтаракош ду духтаи худаш тал чанди апа? 91. дастон кор мекунад? Не, дастина кор намекунад. дастшон кор намекунад. Ина кор намекунад, панҷоҳум қоқ шудага. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, панҷоҳаш кор намекунад. Ай китифам кор намекунад. ай китифшам кор намекунад. Ина тиштиш чир карам. мехоҳед амирам тавобат кунед апа? мехоҳам, шароит надорам акаҷо. таваллуди 91 ай, дар синни ҷавонӣ рости гап хеле дар зиндагӣ қин ғалтидагӣ ай. ҳай ина ёшам ҳам я падудагӣ ай, ҳамаинам ё кори ҳамсояҳошона ҳами кадом ки ёрдамаш мекунам. ҳами даҳани дар соат 12 шам меша, ҳама хомира ба ман мебурам гирди ҳавлим гӯяй, сарой будакома мешума, байня надорам, ҳамон илтимос ёрдам кунед акаҷон, кӯмак кунед, акои ғариб илтимос акаҷон ёрдам кунед. духтараком калон шида ба балоғат раста, метарсам, ташвиш мешавам, духтарома шавқом намебарад, то сария мешинем ки касе надорад хона, илтимос ёрдам кунед, я сарпаноҳ кунем ки надорем ҷо, шароит надорам акаҷон. Ассалому алайкум. Акаҷон, апаҷон, илтимос
کمک کنین یا سرپناه ماده گیرین گردی حالی ما هویم ما خود او چند سغیره کم موسیقی خودمون سغیرش دیگه ما مکتب میریم همه ما رو میخوندن که دستی بشد مایی باید ما قدیرم میبریم همه ما رو میخوندن نمیتونیم چه کن کسبش کدم دوستان عزیز باز میگویم که حداقل 1 سومون 10 سومون 20 سومون 100 روبل 200 روبل 1000 روبل در کارتشون نشان استفاده بگیم در روی اکران میمونیم کارتشا حتما و حتما خیر کنید و اینکه در این ماه خیر سخاوت بسیار است و ان شاء الله ما باوری داریم که هر یک شما ان شاء الله خیر میکنید در حق همین افاوت دخترکوش همین آدرسونا بگن یکی اون کسی اون خیر میکنه اون گوشتت میاره اون اردت میاره اون روغنت میاره آدرس دبته و کدومی که باور نمیکنن مرحمت بیان آدرس بگو اپا جان ناحیه شمانسور کوچه خاوران 12 کوارتر همین خونه ما دهمی سری راه بگذره میبینش این اینجا ده طرف اتوبوس 37 نمی لای را اومده این همجا را من ایشون میتونم نمی راه راست اومده راست نمی دستی راست خونه همی اپا میشه مقصد بیاین یک خبر بگیرین هیچ چنه باشه بیاین حالا اول شما ببینین 10 سوم داشته باشین همین در خیر کنه از برای الله خب رحمت کنم